салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз, умедворам ки хуб бошед. бародарои азиз, хостам ба аҳри шумо ду эълони фаврӣ гӯям хато намекунам. ба мо дӯстои азиз як нонпаз дар кор иншоалло рӯзҳои наздик бародари азизамо нонвойхона дар шаҳри Екатеринбург кушода мекунанд. барои мо як нонвой мақсад нонпаз ки аз дастшон ояд нонпазӣ бо оилики хуб иншоалло таъмин мекунем. бародарамо хеле бародари қадрдон ҳастанд, иншоалло ба қадри ин бародар мерасанд. ва ногуфта намонад бародари азиз, як бародари мо дар шаҳри Екатеринбург омадагӣ устои моторист. тамоми мошини ҳозирзамон, хоб мошини даври қадим, мошини то солҳои 2000 дар назар дорам то 2008 тамоми мошини сарфа мераванд, моторист ҳастанд. мутаассифона ҷои кор наёфта истодаем. агар бародарои тоҷик ягон адрес доред, ягон шиносе дошта бошед, илтимос ба номераи мо занг занед. худохоҳад ҳамин каса ба ҷои кор таъмин кунем. худохоҳад иншоалло сабук мегирем. дӯстои азиз, ногуфта намонад билетҳои арзон ба тамоми ҷаҳон гӯям хато намекунем. номерои ман дар зери навор мешавад. иншоалло билетҳо арзон ҳастанд аз ҷониби Россия ба Тоҷикистон, инчунин аз Тоҷикистон низ ба Россия арзон шудаги билетҳо. дӯстои азиз, номеро дар зери навор мешавад. барои корам ҳамин номерои ман ба дар тамос боред ва барои бародари азизамо ҷои кора ёфтанро фаромӯш накунед. дӯстои азиз, агар шинос дошта бошед ба мо занг занед ё ватсапа нависед. номеро дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. доргӯи мо, доргӯи ватан модар бошед. салом алайкум.